дар пасманзари боздошт ва маҳкум ба зиндон шудани теъдоде аз хабарнигорон, ҳайате ба раҳбарии Тереза Рибейро, намояндаи Созмони амният ва ҳамкории Аврупо дар масоили озодии матбуот, чанд рӯз аст дар Тоҷикистон қарор дорад. аъзои ин ҳайат бо намояндагони чанде аз расонаву созмонҳои журналистӣ мулоқот карданд, аммо ҷузъиёти суҳбатҳо эълон нашудааст. дар ин шаб рӯз сафар кардани намояндагони Саҳа баёнгари он аст, ки ниҳоди номбурда аз боздошту муҳокимаи рӯзноманигорон ва блогерони тоҷик нигарон шудааст, вале коршиносону раҳбарони расонаҳо дар Тоҷикистон ба аҳамияти сафари ин ҳайат нигоҳҳои мухталиф доранд. البته این چنین تشریف ها از فایده خالی نیستند. چنین تشریف ها یک اشاره به حکومت تاجیکستان می شوند به خاطر نگاه داشتن یک توازن، به خاطر اجرا کردن عهده‌داری های بین الحقیقی خود که وعده کردند، آزادی بیان را، آزادی وجدان را، آزادی سخن را حمایت میکنند. раиси медиа алянси Тоҷикистон меафзояд, ҳарчанд таъсири Саҳа ба ҳукумати Тоҷикистон солҳои охир заиф шудааст, имкон дорад вокуниши он ин бор фарқ кунад. чун дар Тоҷикистон солҳои охир фишор ба матбуот ҳаргиз ба ин сатҳ нарасида буд. аммо бархе аз соҳибрасонаҳо бо ишора ба он ки Саҳа солҳои охир на ба матбуот, балки ҳукумат ҳамкорӣ мекунад, гумон аст, ки омадани ҳайати он чизеро тағйир диҳад. اون نفرانی که طریق OBC میبیند اونها به نظرم گاه چنین می نماید که برای کافی بریک و برای کار کردن پلی سفر خدمتی می آیند. چرا؟ چون که ببینید مثلا در مسئله ژورنالیست‌های تاجیک مدتی 4 سال است که عموما سازمان امنیتی همکاری اروپا در دوشنبه عموما همکاری با واسطه اخبار عامه ندارد و هر برنامه هایی که دارد برنامه ها با حکومت ها با ساختارهای گوناگونی حکومتی است. масъулини бархе аз созмонҳои журналистӣ бар инанд, ки Саҳа барои таъсир ба сарнавишти хабарнигору блогерони боздоштшуда механизми зарурии таъсирро надорад. пешам наметонистанд, ҳозирам як мегуфтанд ки хай мо камтар хиҷолат шудем. агар хотиратон бошад Дуния Миятович буд дар ОБС-и амон Вена, аз онҷо ягон садо медод ки мо илтимос мекунем ки ин хел шавад, бо чӣ хел гӯем справедливый подход карда бинан ҳамин масъаларо, ҳал кунанд ин масъаларо. ҳозир умуман на Дуния Миятович аст, на баъди вай омадагӣ одамо ҳаст, на дигару дигар. ман дӯстам ки нашунидемам, аз хотири ман бурумдааст ки ин хел ташкилот дар дунё ҳаст. равобити Тоҷикистон бо Саҳа ва ҳам идораи намояндаи озодии матбуоти ин созмон дар ин байн чандон ҳамвору осон набуд. соли 2016 Тоҷикистон аз ин ниҳод шикоят кард ва бо таҳдиди бастани намояндагии Саҳа сабаби барканории ду раҳбари он шуд. душанбеи расмӣ аз баҳои ин созмон ба интихоботҳо ва минбар додани он ба намояндагони ҳизбу гурӯҳҳои мухолиф нороҳат аст ва имсол ҳам вакилони худро ба ҳамоиши Варшава нафиристод.